Формула-55 дает старт очередной мега-акции и разыгрывает 255 тысяч самани. Для участия в акции переходи на сайт formula55.tj, регистрируйся и участвуй. Розыгрыш проходит только на сайте с 15 февраля по 27 марта. Подробную информацию об акции можно получить по номеру 5500. Не упусти свою возможность. Спеши участвовать. салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Оғоз мекунем. барселона дар бозии навбатии чемпионати Испания бар муқобили Атлетик Билбао бо ҳисоби 1-0 ғалаба кард ва рекорди навбатиеро дар таърихи Ла Лига навишта намуд. Дар 25 давр дастаи каталонӣ ба дарвозаи худ ҳамагӣ 8 гол сар додааст. Барселона ҷониби чемпионӣ бо суръати кайҳонӣ ҳаракат мекунад ва мавсими бовар нокарданиро пушти сар мегузорад. ин ҳам дар ҳоле аст ки дар даври 25-ум ки дар 25 даври рақобатҳо дарвозаи Тер Штеген ҳамагӣ чӣ гуна гуфтем 8 маротиба рахна шудааст. Феълан бо ин омор дастаи Барселона беҳтарин бошгоҳ дар миёни кулли дастаҳои аврупоӣ ба ҳисоб меравад. яъне ягон даста дар чемпионатҳои мамлакатҳои Аврупо ҳоло ба ин нишондод наздик нашудаанд. инро фақат мо то даври 25-уми чемпионатҳо қиёс мекунем. аммо ҳоло ягон даста бо 8 голи сардода як мавсими пурраро хотима набахшидааст. ҳоло то охири мавсим барои Барса бозиҳо зиёданд. Барселона мехоҳад аз рӯи ин омор дар таърихи Ла Лига рекорди мутлақ гузорад. рекордсменҳои асосӣ дар таърихи чемпионат ин дастаҳои Депортиво дар мавсими 1993-1994 ва Атлетико Мадрид мавсими 2015-2016 ба ҳисоб мераванд ки дар як мавсим ҳамагӣ 18 гол ба дарвозаи худ сар дода буданд. миёни бошгоҳҳои топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ бошад, рекордсмен дастаи Челси бо 15 гол ба ҳисоб меравад ки дастаи лондонӣ мавсими 2004-2005 15 гол ба дарвозаи худ сар дода буд. ҳоло Барселонаро 14 бозии дигар дар пеш аст ва каталониё барои рекорд гузоштан ё нав кардани ин омор шонси камтар доранд, чунки онҳоро дар ин 14 давр бозӣ ба дастаҳои Атлетико Мадрид, Реал Мадрид, ҳарифи нобовашон Реал Соседад ва Реал Бетис интизор аст. дар сурати гол сар надодан дар ин бозиҳо Барса метавонад рекорди мазкурро ба номи худ муҳр занад. Хави ва шогирдонаш ҳоло чемпионати Испанияро бо дандонҳояшон қабиданд, чун дигар шонси чемпион шудан дар Лигаи Аврупо аз даст рафт ва Лигаи чемпионҳо кайҳост аз ҳушу ёдашон фаромӯш шудааст. дастаи Арсенал низ ғайри наздик шудан ба чемпионии орзуи ҳазорсола ҳамчунин рекордҳои навинро барои таърих навишта мекунад. Арсенал дар ҳаёти сари худ барои аввалин бор 5 бозиҳои сафарии дербиро бидуни сар додани гол ва ғалаба пушти сар мекунад. ин хелаш ҳатто дар замонҳои тиллоии Арсен Венгер рух надода буд. дирӯз Арсенал дастаи Фулхемро бо ҳисоби 3-0 шикаст дод ва панҷумин дербиро дар ин мавсим бо ғалаба истиқбол гирифту дар ин бозиҳо ҳатто як дона гол ҳам ба дарвозаи худ сар надод. онҳо қаблан дастаи Тоттенхемро бо ҳисоби 2-0 шикаст доданд ва баъд Челсиро 1-0, Брентфордро 3-0 ва Кристал Пеласро 2-0 шикаст дода буданд ки ин дастаҳо бошгоҳҳои шаҳри Лондон ба ҳисоб мераванд. дар ин баробар сармураббии дастаи мазкур Микел Артета низ ба сифати сармураббии дастаи Арсенал аз 100-умин ғолибияташ истиқбол гирифт. ғалаба бар муқобили Брентфорд 100-умин ғолибияти Микел Артета ба ҳисоб меравад ки дар тӯли фаъолияти худ дар ин даста ӯ ҳамагӣ 167 бозӣ пушти сар кардааст ки аз ин 100 ғолибият 24 мусовӣ ва 43 мағлубият дорад. Артета аз соли 2019 ба симати сармураббигии ин даста фаъолиятро оғоз намуд ва то ин ҷониб ҷом ва суперҷоми Англияро соҳиб шудааст. чемпионӣ дар Премер-лигаи Англия орзуи деринаи канонирҳо ба ҳисоб меравад ва ин мавсим беҳтарин шонсро бар зимма доранд ки бо 5 холи зиёд аз Манчестер Сити дар садри ҷадваланд. онҳо дуо кунанд сари Гвардиола вайрон нашавад. Тен Хаг дар бораи хориҷ кардани Каземиро ва бемасъулиятии доварони ВАР ҳарф зад ва гуфт ки бозингарон дигар муносибати доваронро намефаҳманд. Эрик Тен Хаг баъди бозии Манчестер Юнайтед бо Саутгемптон ки мусовии 0-0 хотима ёфт, доваронро танқид кард. Дар нимаи аввал сардовар Энтони Тейлор, нимҳиматгари манкуниянҳо, Каземироро аз майдон бо корти сурх хориҷ кард ва сипас дар ду ҳолати баҳсбарангез дар ҷаримагоҳи Саутгемптон такрори видеоро
тамошо накард. Ман фикр мекунам ки мо бемасъулиятиро мебинем. бозингарон дигар муносибати доваронро намефаҳманд. дар ин ҳафта мо дидем ки чӣ тавр дар бозии лестер бо челси вар дахолат накард. имрӯз ду фурсати ба эҳтимоли пеналти буд ва боз доварон ва аҳли вар хомӯш буданд. ин махсусан ба эпизоди аввал дахл дорад, вақте ки туп ба дасти Бела Котчап ҳимоятгари дастаи Саутгемптон расида буд. пас ин чӣ гуна аст? нобаробарӣ бо роҳҳои дигар низ зоҳир мешавад. дар оғози мавсим доварон чунин мавқеъро ишғол карданд. ин премер-лига аст. мо мубориза ва бозиҳои пуршиддатро интизорем. Каземиро дар лигаи Аврупо зиёда аз 500 бозӣ кардааст ва ҳеҷ гоҳ корди сурх нагирифтааст ва дар премер-лигаи Англия аллакай ӯ 2 корди сурх дорад. бале, ӯ дағал бозӣ мекунад, аммо дар доираи қоида ва дар ин ҳолат ӯ ҳеҷ гуноҳе накардааст ва ҳамчунин бар муқобили Кристал Пелас ҳам ҳамин гуна бозӣ карда буд. ҳамаи ин фурсатҳо хеле баҳснок аст. ҳар касе ки футболро мефаҳмад қодир аст қоидавайронкунии воқеан баъдро аз бозии муқаррарӣ фарқ карда тавонад, гуфтааст Эрик тен Хаг. хулас Манчестер дар остонаи расидан ба қатори топ 4 дастаҳои ҷадвал ҳамакнун ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ мешавад. ба гумонам баъди 7-0 ҳоло ҳам онҳо ба худ наомаданд. Реал Мадрид бо як ишора аз оғози душмании навбатӣ бо дастаи Барселона дарак дод ва ин метавонад ҳамакнун риштаи дӯстиро канда ва душмании ҳазорсоларо барқарор намояд. Барса аз мавқеи Реал Мадрид дар мавриди парвандаи фасод ва ё бо доварон муносибатҳои пулӣ кардан ҳайрон ва ноумед монд. муносибатҳои байни Барселона ва Реал Мадрид ба далели парвандаи фасод метавонад бад шавад. қаблан додситонии Барселона алайҳи бошгоҳ ва раисони собиқи он Хосе Бартомеу ва Сандро Росел дар робита ба фасоди эҳтимолӣ дар пардохт ба муовини собиқи раиси кумитаи доварони техникӣ Хосе Мария Энрикес Негрера парванда боз карда буд. Реал Мадрид аз ин қазия изҳори нигаронӣ карда иштироки худро дар мурофиа эълон кард. бино ба иттилои радиои Каталония, Барселона аз эълони Мадрид ҳам ҳайрон ва ҳам ноумед шуд. Блауграни боварӣ дорад ки вазъият метавонад муносибатҳои хуби байни бошгоҳҳоро вайрон кунад. ин ҳам дар ҳолест ки чанде қабл дастаи Атлетико аз кули дастаҳои дигари Ла Лига хоҳиш кард то муқобили Барселона шикоятнома нависанд ва ягона дастае ки ба кули дастаҳои дигар ҳамроҳ нашуд ин Реал Мадрид буд. аммо дирӯз дастаи Реал ҳам аз дигарон худро канор нагирифт ва муқобили Барселона шикоятнома равон намуд ва худро дар мурофиаи судӣ аъзои нафарони муқобил эълон кард. раҳбарияти Барса воқеан аз ин чиз ҳайрон шуданд ва изҳорам доштанд ки риштаи дӯстии байни бошгоҳҳо гумон аст хотима ёбад. ман фикр мекунам ки дар сурати вайрон шудани муносибат аввалин чизе ки Перес аз даст медиҳад ин як аъзои пурқудрати Суперлига аст. дуюминаш ин рақиби арзанда дар Ла Лига. агар гуноҳи Барса исбот шавад каталониҳо ба сегунда бе ба дарға мешаванд. баъд Реал якатози ягонаи чемпионати Испания мегардад. аз ин шонс чӣ хел истифода намебарӣ? дӯстони азиз, ҳар касе ба илму таърих таваҷҷӯҳ дорад, пас ба канали Тоҷикон обуна гардад. он ҷо аз қиссаҳои таърихӣ, қаҳрамонҳо ва далелҳои таърихӣ ва осори бузургон наворҳо омода мешавад. таърихи худро донистан ин худро шинохтан аст. ҳамин хел не, ман силкашро дар ҷои шаҳр мегузорам. марҳамат обуна гардед. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.